дар маркази шаҳри душанбе маросими такмили гӯшаи амрикоӣ баргузор гардид. элизабет миллард, сафири амрико дар тоҷикистон, зимни суханронӣ дар маросими бозкушоии гӯшаи амрикоӣ ин иқдомро омили густариши равобиту ҳамкориҳои фарҳангӣ ва забонӣ миёни Тоҷикистон ва Амрико унвон кард. ман ҳамчунин ба давлати Тоҷикистон барои мусоидат ва ҳамкорӣ бо гӯшаи амрикоӣ дар Душанбе ибрози сипос мекунам. дар гӯшаи амрикоӣ дастгоҳҳои нусхабардории CD насб гардид, ки дар пойтахти Тоҷикистон ин гуна дастгоҳ 2 адад аст. муҷаҳҳаз будани гӯшаи амрикоӣ бо симхонаҳои компютарӣ ва аудиовизуалӣ ва ҳамчунин экранҳои муосир барои омӯзиши забони инглисӣ ба ҷавонони тоҷик, ки ҳафтаи 5 маротиба доир мешавад, кӯмак хоҳанд кард. ҳамчунин ҳафтаи 1 маротиба кормандони сафорати амрико ба гӯшаи амрикоӣ ташриф меоранд, ки ҷиҳати таҷрибаи амалии забономӯзӣ барои ҷавонони тоҷик кӯмак мерасонад. дар Тоҷикистон 7 гӯшаи амрикоӣ дар шаҳрҳои Кӯлобу Қурғонтепа, Хорух, Хуҷанд, Ваҳдат ва 2 то дар шаҳри Душанбе фаъол аст, ки ба гуфтаи масъулин ин гӯшаҳо пули миёни мардумони тоҷику амрикоӣ аст. ин гӯшаҳои амрикоӣ як чиз, як ҷои ройгон бе пул, чунки мо бовар мекунем, ки ҳама бояд ба ин ҷо тавонанд биёянд. гӯшаи амрикоие, ки дар Душанбе такмил шуд, солона беш аз 3000 нафарро фаро мегирад. ин гӯша дар паҳлӯи Донишгоҳи давлатии омӯзгории Тоҷикистон воқеъ аст. дар гузашта он дар толори Китобхонаи миллии Тоҷикистон дар маркази шаҳри Душанбе макон дошт. нахустин гӯшаҳои амрикоӣ дар Тоҷикистон дар соли 2008 ифтитоҳ шудаанд.